Э дил, дар ин ҷаҳон чаро бехабарӣ, рӯзону шабон дар талаби симу зарӣ? Ассалому алайкум, мардуми тоҷик, бародаро, апаву хоҳарои ғариб. Суханҳои устод Саъдӣ Шерозӣ: «Э дил, дар ин ҷаҳон чаро бехабарӣ, рӯзону шабон дар талаби симу зарӣ? Ай моли ҷаҳон бароят инами кафанай, он ҳам ба гумон аст, ки барӣ ё набарӣ». Чанд қад пештар ҳамин суханҳоро гуфтем, баъзеҳо дар таи комментар нависанд, ки э, ту дар кафан бизнес гузаштӣ, ти хеле, ту хеле. Бародаро, апаву хоҳаро, дар хонаи ҳар як кадоми мо шумо мурда мешава, ҳамин чиза мо мерем, мехарем. Не ки бисёри апаву хоҳаро ҳамин чиза пурсидан, мо, алҳамдулилло, овардемш, ҳам барои занҳо, ҳам барои мардҳо. Алҳамдулилло, ки ин кор кори савобай. Метавонед, ки муроҷиат кунед, номро дар тори экран. Ба тамоми шаҳрҳои Россияра доставка ҳаст. Як чиз дига ногуфта намонад, ки, бародарои азиз, марг ёшию пирия нигаҳ намекунад. Салому алайкум, Аллоҳ ҳаматон нигаҳам дорад.